ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ ҳастен бародару, соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастен. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аст, боварӣ дорам ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешаванд. навора то охира тамошо кунед ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошен. тахфифи якмоҳаи худро эълом мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. Toyota Corolla vardaru Corolla CSK Amerika тамошо кунед. 2011 сол объеми 1.8 қатиш 3 мошин нав вардар, яъни 4 таванониш навай. Свет сафед. ҳуҷҷатош солона кагиай, ҳамаш қоидавиай. Бензини холиай, уман газ айдаг нест, 1.8 дора мотор. ҳозир як салоншам мегирам. 14 электрай, коробкаш автомат, мультирул. Консолешам яхай. Потолок ҳама навай, чухолои нав задагӣ. ҳозир як қафоам мегиримш. нархш 125 000 бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанед, конкретни харидор бошин, агар бо қайта муомилаи хубам мекуна. номро якам пеш дасте оз ман мемонамш 4 таванониш навай. номро чанда яка? 4 та 0 44 3 та 5. тамошо кунем бародаро, ҳеска сасияни хуби хубаш. хаста якам ҷон. номро яка 35 55 75 44. ҳар ди номро дар алоқа аст. ҳуҷҷатош ҳам солонаи мошин қоидавия, ягон расход, ягон чӣ надора. хай бохтунам дар камера мебинедш. балон 4 та балоншам навай. ҳамаш 100%. апад мегирӣ, ҳайш мекунӣ. Chrysler бародаро, хубнякта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2006 сол объемиш 7 газа бензин. касои да маъқул мешавад, номро якара мемонам, занг занед бо якам барои шуморо пурра маълумот метавам. 4 таваноншам навай. нарх 60 000. дароам электрон. коробкаш автомате. навтош ҳамаш кор мекунад. ҳозир қафоам мегирамш. лукам дора. Представляю. номро акара адги номрош ҳаст. номро ҷӯшид ака худа дидиам. номрои телефон тавгӯ. номро ака 91 08 02. занг бизанед. ҳолаташ хуб. Chrysler барои шумо. ҳолаташ хубай. хай бухтунам дар камера мебинед. свет сафед. мошини мардакӣ.
Уҷа танровка ҳамаш солона ай. Нисан бародаро 2004 сол объеми 3 қати нархиш 50000. Ишам уҷатош аз танровкаш солона ай. 4 таваношам навай. Узам аҷоша камера мекунем як салоншам мегирем. Даро электрон. Коробкаш автоматай, амай навтош кор мекунам. Салоншам тоза хушрӯа. Хай бухтума мебинем Нисана. Улатчан. Умро акара ма мемонам занги хаттон мобилаи хуба мекунам. Умрош ҳамин пешта ҳаст мекунам. Ин умрош ай мошини дигариш мемонам. Nissan Maxima Fatih Chrysler AMK. Астраҷи бародарон 99 сол тамошо кунед объем 1.6 4 таваношам навай. Тамошо кунед касоида маъқул мешавад. номера кара мемонам занг бизанед. ӯ якам барои шуморо пурра маълумот метаҳад. Сасанишам сӯзай. Оз як нақш оз як салоншам мегирам. Урдар электрай. Коробкашам механика. Навтош ҳамаш кор мекунам. Мотор. Автолайф. Акамай асос. Бу акамай мам да кор мекунем ге. Я сада чанта як 200 чанта пат. 240,000. Ин нархи чанта ака? Эшик нархи чанта. Ира 48 мегим савдо мешавад. 48,000 бо мобилам дора. Ишам ахта я? Иш 10000 май? Иш 10000 Ишам ами ака, ишам 10000. Тамошо кунем кадомиш ки маъқултон мешава. Занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот метаҳад. ҳуҷҷати солонаи. Ҳардаш ами ака. Иш 10000 ма? Иш 50 савдо мешавад. Иш 50000 нархш. Тамошо кунем моторшам. Балоношам навай, 4 таваношам нав. Оз як салоншам мегирам. Коробкаш механика, ҳамаи навтош кор мекунад. Ина савдот. Савдош кистам. Як мехарам шохе. номерои телефон таъмир амоно мешавад ка? номерои ака 935 05 84 14. ишамая ака ишамая.
іш 99 уш 10000 кадомиш ки маъқултон мешавад номраи аккара ман мемонам занг бизанӣ бо якан барои шуморо пурра маълумот метаҳад ҳарда шарми якай Toyota Corolla бародаро соли 2008 Corolla D се кардагиам объёми 1.8 то бензин ишан вагон аё баролектра автомат кондиционер монитор чхолот нав тоза Поишманду Corolla ҳам бисёр аст. Марҳамат агар хонем. چند مکه؟ خب 80000 بو سعودو میشود. نمرو چند بود؟ 008 37 967 کدومش معقول میشه؟ کمری، کارولا، لکسوس زنگ بزنید اینو میکنه لفتولای بیا که براشون را ارزان کردن میتونم